шафқат бобозода вазири пешини саноат ва раиси собиқи оҷонсии содироти тоҷикистон пас аз 4 моҳи ҳабс бо пардохти ҷарима озод шудааст. манобаи радиои озодӣ гуфтанд ҳукми додгоҳи ноҳияи Синои душанбе рӯзи 27 январи соли 2023 содир шуд. бобозода ба қаллобӣ ба миқдори махсусан калон гумонбар буд. як манбаи боварибахши радиои озодӣ дар додгоҳи ноҳияи Сино ба шарти фош нашудани номаш гуфт шафқат бобозода 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо яъне 128 000 сомонӣ ҷарима шуд. бобозода зарари расонидаро барқарор кард. аз ин рӯ додгоҳ нисбат ба ӯ ҷазоро дар намуди ҷарима раво дид. гуфтам суҳбати озодӣ рӯзи 27 январ ба зидди шафқат бобозода бо итҳоми қаллобӣ ба миқдори махсусан калон парванда боз шуда буд. ин банди қонун ҷарима ё аз 8 то 12 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. мурофиаи аввали бобозода рӯзи 23 январ дар додгоҳи ноҳияи Синои душанбе гузаштааст. вокилиши вазири пешини саноат ва наздиконаш дар бораи ҳукми додгоҳ ҳанӯз дастрас нест. шафқат бобозода моҳи сентябри соли гузашта замоне ки мақоми раиси оҷонсии содирот кор мекард боздошт шуд. ӯ 60 сола аст ва аз соли 2019 то замони боздошт раиси оҷонсии содироти тоҷикистон буд. ин ниҳодро соли 2018 таъсис доданд. шафқат бобозода аз соли 2013 то 2019 дар мансаби вазири саноат ва технологияҳои нави тоҷикистон кор кардааст. хадамоти матбуоти президент 4 сол пеш навишт ки бобозода ба сабаби ҷой доштани камбудиҳо дар сохтор ва ниҳодҳои зертобаи худ аз вазифа ронда шуд, вале дертар раиси оҷонсии содироти тоҷикистон таъин гардида буд.